ташкил намудани якчанд намозгоҳи ид дар як шаҳр савол ташкилоти исломӣ толори бузургеро барои баргузории намози идайн ба иҷора гирифтааст оё барои ҷамоате ки тақрибан си мил аз толлор дуранд ҷоиз аст ки намози идро дар масҷиди худ баргузор кунанд бояд қайд кард ки васоили нақлиёт вуҷуд доранд оё беҳтар нест ки бештари мусалмонон барои намозиид дар як толлор ҷамъ шаванд ба ҷои ин ки дар якчанд ҷамоат намозро баргузор намоянд ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор агар тавонед дар як ҷой ҷамъ шавед ин беҳтар аст аммо агар ин барояшон душвор бошад ҳеҷбоке нест ки онҳо дар шаҳри худашон ки аз макони баргузории намози ид си километр ва ё монанди он дуртар аст ва якҷой шуданашон душвор аст намоз гузоранд тавофиқ аз ҷониби оллоҳ аст